ай ширинай и ҳолиам шунакада шунакада буша духтаро ҳаматонда салом. ва ширин ту ҳолиам шунакадай мачен ту баданда дыта кӯдак доштум уже айба айб ширин ту барои чӣ шуна мекуние айб ва салом созе ширин чӣ хеле созе напа раҳмати қакалон шида ту ҳозира шуна кардӣ не мая ҷиян дорум дар Америка мехонад ина суратоша бияке маъқулот мешава уф безор кардем. ширин салом ҳозанг ассалом чӣ нашунохтӣ не ки шумо камилая мактабда якҷо хонда будем шинохтӣ яка аҳо соли 2017 будам. ба ту куҷоро хатм кардӣ? кадом донишгоҳ ай чӣ хеле хондам ман уже давно буд кардам ҳозир ман дата кӯдак дорам ту чӣ то ҳозира шу накарда шу ма ду кӯдак танко без кипами